салом дӯстони азизам, тарзи таҳияи афшураи зардолу барои зимистон. Дастурашро бо хоҳиши шумо мегузорам. Сараввал зардолуҳоро шуста ду тақсим мекунем, донакашро мегирем ва ба зардолуҳо ҳамин миқдор об илова мекунем, ки қариб лаб ба лаби зардолу шавад, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. Ва дар рӯи ҳарорат мегузорем ва мегузорем ки 5 дақиқа биҷӯшад. баъди ҷӯшиданаш, баъди 5 дақиқа кафки рӯяшро мегирем, тоза мекунем ва бо блендер махлут мекунем. Албатта шумо метавонед аз дилхоҳ дастгоҳ истифода кунед, масалан ахшурасоз ё ки зардолуро аз элак гузаронед. ман баъди оне ки махлут кардам, аз элак полонидам ва боз дубора дохили зарф кардам, об илова кардам, чун ғафстар буд. шумо ҳам ғафсияшро нигоҳ кунед ва шакару об ғафсияшро вобаста ба хоҳиши худ кунед. ширин хоҳед, бештар шакар андозед. ин тарафаш вобаста ба хоҳиши худатон. ва чун ҳамеша зарфҳоро меҷӯшонем, банкҳоро дар буғ нигоҳ медорем ва афшураи гармро гарму гарм ба зарфҳои шишагин мегирем ва бо шишабанд мебандем. сару зер карда 2 шабона рӯз гарм нигоҳ медорем. хуб дӯстони азизам, боз як захираи дигар барои зимистон омода шуд. умедворам ки омода мекунед ва дар рӯзҳои зимистон нӯши ҷон мекунед.